برخوردنده هفت‌نوتا через стабилизатор. Бисёр касо савол метавонад ки ин стабилизатор дар то ҳаст, дар то нест. Ҳайнами боз як мегӯем ки задаги ба стабилизатори 10 волт метавонад 50 волт дар ҳамбургар задагӣ дар ҳаминҷа ҳафтафра пайваст кардем. биё мекунем ҳаминҷа шакла бози ин напряжение нишон мисали 20 волт кардия зарядни гироншидаги ин зарядника через стабилизатор кардаги дар ҳаминҷа мешавад ки бо дополнительно шумо ягон клеммо барои бигӯем ки шикафо бисёр кал кардан метавонед ки ҳамҷа клемма пайваст барои бо симзавонӣ барои ягон таҷҳизотҳои хонагӣ ёки барои ягон асбобҳои электрикӣ барои хона рафт. Инами намуна ина бинем, инами шити калон варианти қиматаш бигем, инами як бигем ба стабилизатору ва шити калон ҳама тараф аст.